салому алайкум дӯстони азиз, шумо дар шабакаи донишҷӯи муҳоҷир ҳастед ва дар навори имрӯза як соуси бениҳоят бомаза омода мекунем ба забони русӣ овощной рагу с мясом. Хоб, рафтем. хуб, чӣ кор мо бояд кард? Дар аввал ана ҳамин тавр ҳамаи маҳсулотҳоро реза мекунем, яъне формаи кубӣ. Дар ин ҷо маҳсулотҳои асосӣ мебошад ва дари дарун бошад маҳсулотҳои барои мазза ва лаззат. Ҳамчунин барои мо ана ҳамин тавр приправаҳо лозим аст: намак, лавровый лист ва равған. Хуб, баъд аз гарм шудани равған мо пиёзро илова мекунем ва 2 дақиқа бирён мекунем. Баъдан мурға аз тафош илова мекунем. Пеш аз мурға илова кардан мо ҳамаи ана ҳамин приправаҳоро, намакро низ ҳамчунин мечӯшем дар мурғ ва омехта мекунем. Хоб, рафтем. баъд аз 2 дақиқа бирён кардани пиёз мурға илова кардем ва 10 дақиқа бирён мекунем. Баъдан картошкаро бо сабзӣ илова мекунем. Хоб, баъд аз 10 дақиқа картошка ва сабзиро аз болои мурғ илова мекунем. хоб, картошка ва сабзиро илова кардем, 5-6 дақиқа бирён мекунем, 2 дақиқа пас меховем. Баъдан маҳсулотҳои барои мазза ва лаззат бударо илова мекунем. маҳсулоти барои мазза ва лаззат бударо илова мекунем. баъд аз илова голаяшро маҳкам мекунем, 2 дақиқа истад, баъдан оба илова мекунем. баъд аз 2-3 дақиқа оба илова мекунем. хоб, ана ҳамин қадар об кифоя. ҳозир лавровый листро илова мекунем ва намакро мечӯшем. болояшро мепӯшем, алова паст мекунем, 20 дақиқа дар алои паст ҷӯшидан гирад. хуб дӯстон, 20 дақиқа аз байн гузашт, хӯроки мо тайёр шудагай. Метавонем ки бигирем аз плита. картошкаш беҳад фурӯғ шудагай. хуб дӯстон, кори мо ба итмом расид. Якҷоя мо тавонистем ки як хӯроки беҳтарин сероб, бениҳоят фурӯғ ва болаззатро омода кунем. чунин усул дар ҳақиқат бениҳоят болаззат аст. ҳатман такрор кунем. ҳаминро мехостам нишонтон дидем. дар паноҳи худо сарбаланд кунам. бошем хайр. Missing someone. Nice.